салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. ҷанҷоли ҷомеаи футболии Фаронса атрофи номи Зинедин Зидан гумонам Килиан Мбаппе вазифаи одами якуми футболи Фаронса буданро бар дӯш гирифтааст. ӯ дар Твиттер президенти Федератсияи футболи Фаронсаро ба хотири Зидан таҳдид мекунад ва ҳатто иҷоза намедиҳад ки муқобили собиқ футболбози дастони мунтахаб даҳон кушоянд. гуноҳи президент ҳам ҳамин буд ки ӯ ба ҳоли Зидан хандид ва бо Дидие Дешам пешниҳоди тамдиди шартнома кард. шумо медонед ки пеш аз мундиал овозаи баъди ҷоми ҷаҳон ба симати сармураббигии мунтахаби Фаронса омадани Зидан ҷаҳонгир шуда буд ва ҳамагон умед ва бовар доштанд ки Зидан ҳатман баъди ин мусобиқа сармураббии Фаронса мешавад. вале ҳамаи ҳадсу гумонҳо барбод рафт ва Ле Гре беогоҳӣ аз ягон мушовиру муовинаш Дешамро даъвати тамдиди шартнома кард. ана акнун ҷангу ҷанҷолҳо атрофи ин мавзӯъ баланд шуд ва ҷомеаи футболии Фаронсаро ба ду қисм ҷудо кард. дар ин ҷанҷол футболбозони номӣ аз президенти Федератсияи футбол дида Зинедин Зиданро пуштибонӣ мекунанд. Ле Гре дар як нишасти матбуотӣ гуфт ки ман Зиданро хеле хуб медонам ки Зидан то ин дам дар канори мо буд ва ҳоҷат нест ки мо як бори дигар таърихро нақл кунем. ӯ ҷонибдорони зиёд дошт ва ҳамаи онҳо рафтани Дешамро интизор буданд. аммо кӣ бо далел гуфта метавонад ки Дидие Дешам сармураббии хуб нест? дилхоҳ мунтахаб метавонад ягон вақт бозии бад нишон диҳад, вале мо бо Дидие Дешам таи 10 сол шуд ҳамкорӣ мекунем ва шикасту нокомиҳо дар ин даврон хеле кам мушоҳида мешавад. Зидан ба Бразилия меравад, ба куҷо меравад, ман ягон кор надорам, вале ҳаминро мегӯям ки ҳоло мо бо Дидие Дешам ҳамкориро қатъ карданӣ нестем. ҳама ин гапҳо дурӯғ аст. аксарияти журналистон бояд чизе фикр кунанд, чунки онҳо дигар намедонанд дар бораи чӣ нависанд. онҳо кӯшиш мекунанд то дар мавриди ягон чизи бад хабаре нависанд, то таваҷҷӯҳи одамонро ҷалб созанд. рости гапро гӯям, ман ягон вақт тарафдори ҳамин пешниҳод набудам. Зидан метавонад бо дилхоҳ бошгоҳу мунтахаб ҳамкорӣ кунад, вале ман ба ӯ бовар надорам. оё Зидан дар ин бора маро занг зада буд? не, вале ҳаминро мегӯям ки агар зангам ки мезад, ман ба зангаш ҷавоб намедодам. ба ӯ чӣ бигӯям? мегуфтам барои худат ягон бошгоҳ биёб ё барои ӯ махсус озмун ташкил кунем ки ягон бошгоҳ ё мунтахаб ёбад, гуфтааст президенти Федератсияи футболи Фаронса Ле Гре. баъдан атрофи ин гапҳо президент футболбозони номӣ ба ҷангу ҷанҷол даромаданд. Килиан Мбаппе изҳоран ба суханони президент чунин ҷавоб гардонид: Зидан дар умум Фаронса аст, бояд муқобили легенда чунин суханҳоро ба забон наорӣ. Франк Рибери собиқ футболбози мунтахаб низ ба ин ҷанҷол ҳамроҳ шуд ва аз суханони Мбаппе тарафдорӣ карду гуфт ки ба Федератсияи футболи Фаронса президенти нав лозим аст. ҳатто вазири варзиши Фаронса Амели Удея Кастера Ле Греро маҷбур кард ки аз Зидан барои чунин суханҳояш узр бипурсад. ӯ гуфтааст ки президенти асоситарин ниҳоди футболии мамлакат набояд чунин суханҳо бигӯяд. нисбати хоҳиши Зидан дар мавриди кор кардан бо мунтахаби Фаронса чандин сол шуд ҳарф мезананд. агар ба расонаҳои хабарӣ бовар намоем, пас онҳо ҳамеша менависанд ки Зинедин оқибати кори Дидие Дешамро мунтазир аст ки ба чӣ анҷом меёбад. ӯ ҳатто ба хотири ин симат даъвати мунтахабҳои Бразилия, Португалия ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро рад кард. бар замми ҳамаи интиқодҳо Ле Гре бо Дидие Дешам ҳамкориро тамдид намуд ва ҳатто аз хулосаи ӯ раҳбари кумитаи иҷроияи федератсия хабар надорад. тибқи шартномаи нав Дешам ҳуқуқ дорад то соли 2026 дар симати сармураббигии мунтахаби Фаронса фаъолият бубарад. охири кор дар шабакаҳои маҷозӣ ба мавзӯи миллатгароӣ расид. мегӯянд модар Мбаппе аз нажоти Алҷазоир аст. Зидан низ решаи авлодиаш аз Алҷазоир сарчашма мегирад. аз ин рӯ футболбозон ва онҳое ки зидди президенти федератсия баромад карданд, қариб ҳамаашон решаи алҷазоирӣ доранд. ба ҳамин хотир ҳоло дар рӯзномаҳои фаронсавӣ бо чунин сарлавҳа мақола менависанд ки алҷазоириҳо муқобили Федератсияи футболи Фаронса ҷанг эълон карданд ва ин ба хотири ба даст овардани қудрат дар футболи Фаронса аст. хулас агар ба ҳуҷҷату далелҳо такя кунем, пас аллакай Дидие Дешам тибқи шартнома 4 соли дигар сармураббии мунтахабро бар уҳда дорад. Зидан метавонад воқеан барои худ аз миёни бошгоҳҳо ягон дастаи дигар барои расво кардан пайдо кунад. Якбаякзании Ферран Торрес ва Стефан Савич феълан мавзӯи рақами 1 рилсҳои шабакаҳои маҷозии варзишӣ аст.
бозии дастаҳои барселона ва атлетико мадрид яке аз марказитарин рақобати даври 16 буд. барса вақте бо ҳисоби 1-0 ғалаба мекард, дар дақиқаҳои охир дохили ҷаримагоҳи ҳариф дар як бархурд Савич ва Ферран Торрес ба ҳам ба қавле ҷанги 1-1 карданд. довари майдон ба хотири ин гиребонгирӣ ба ҳарду корди сурх доду аз майдон ронд ва ҳаминак расонаҳои иттилоотӣ ҳамин рӯз хабар доданд ки гумон меравад ҳарду футболбоз ба хотири нишон додани рафтори ғайриварзишӣ аз 4 то 12 бозӣ аз ҳаққи иштирок маҳрум шаванд. хулас барои ба даст овардани 3 холи тиллоӣ дар майдон баҳсу ҷанҷолҳои зиёде ба миён омад ва дар натиҷа барселона садри аввали ҷадвал баромад, чун ҷои дигар реал аз дастаи вильяреал шикаст хӯрд ва мавқеи аввали ҷадвалро аз даст дод. барселона имсол ба гумонам ахиран дар ла лига чемпион мешавад, ҳарчанд дастаи сатҳи лигаи чемпионҳо яксу ҳатто лигаи аврупо нест. дастаи челси дар бозии муқобили манчестер сити дар мусобиқаи ҷоми англия ба шикасти бузург мувоҷеҳ шуд ва расонаҳои хабарӣ навиштанд ки раҳбарияти бошгоҳ дар андешаи иваз кардани сармураббӣ афтодааст. болои сухтан амакоб мухлисон дар вақти бозӣ исми раҳбари қаблии бошгоҳ тоҷири рус Роман Абрамовичро ба забон оварданд ва якҷоя фиғон карданд ки Роман Абрамович ва мо супер Томас Тухелро дорем. ин суханро онҳо бо садои баланд гаштаи баргашта чун шер қироат мекарданд ва аз дохили бошгоҳ ба қавле мишмишҳо баромад ки Тод Боули Грэм Поттерро аз вазифа мегирад. Грэм Поттер гуфтааст ки барои ба сатҳи олӣ баргардонидани бошгоҳ ба ӯ вақт лозим аст. Пеп Гвардиола ҳам ба Боули маслиҳат додааст ки ба сармураббӣ вақт диҳанд. ӯ иброз доштааст ки агар ман ба Боули аз наздик шинос шавам, мегӯям ки аз шиносоӣ шодам ва ба Грэм Поттер вақт диҳанд. ба ҳамаи сармураббиҳо воқеан вақт додан лозим аст ва дар ин маврид Грэм Поттер ҳақ аст. дар барселона ба ман ягон муддат вақт лозим нашуд, чун ман дар даста Месси доштам, гуфтааст Пеп Гвардиола. Гвардиола воқеан зирак аст. ӯ раҳбарияти бошгоҳи Челсиро фиреб дорад то Грэм Поттер ҳамчун сармураббӣ боқӣ монад. медонед барои чӣ? як рақиби сахт аз байн рафт. ҳозир рақиби аз ҳама сахти Сити Арсенал аст ки Гвардиола аз уҳдаи аз рақобат берун кардани дастаҳои майдачайда ба хубӣ мебарояд. таъсири Роналду ё ба забони русӣ мегӯянд эффект Роналду. 3 декабр дастаи Ал-Наср гузариши Роналдуро ба даста расман эълон кард ва ҳамон рӯз шабакаи инстаграми бошгоҳи арабӣ ҳамагӣ 860 000 обуначӣ ё ба истилоҳ подписчик дошт. ҳамин рӯз 10 рӯзи пурра шуд ки Роналду пираҳани зард ба бар мекунад ва дар ҳамин 10 рӯз шумораи обуначиҳои дастаи мазкур ба 11 миллион нафар баробар шуд. ин 12 маротиба зиёд аз обуначиҳои 10 рӯз пеши даста аст. як пости навори гузариши Роналду ба Ал-Наср феълан 33 миллион тамошобин дорад. омадани Португалӣ Ал-Насрро машҳуртарин дастаи минтақаи шарқи наздик намуд. то ин дам танҳо Ал-Ҳилол шумораи обуначиҳояш ба 3.6 миллион нафар баробар буд. дигар аз бошгоҳҳои шарқи наздик ягон даста ба Ал-Наср ҳатто наздик нест. дар обуначидорӣ ҳам Роналду феълан одами рақами яки дунё аст ки 530 миллион обуначӣ дорад ва дигарон ҳатто ба ӯ наздик ҳам нестанд. дар тамоми дунё бошад танҳо 9 бошгоҳи ҷаҳон аз Ал-Наср обуначиҳои зиёд доранд ки инҳо Реал Мадрид, ПСЖ, Ливерпул, Манчестер Сити, Челси, Бавария, Борусия Дортмунд, Тоттенхем ва Милан мебошанд. ҳатто Интер акнун аз Ал-Наср 2 миллион обуначӣ кам дорад. Наполи, Порту, Бенфика ва дастаҳои дигар фосилаҳо аллакай аз ин дур ҳастанд. ин маънои онро дорад ки Роналду ба танҳоӣ аз 90% бошгоҳҳои ҷаҳонӣ мухлиси зиёд дорад. ана инро мегӯянд эффекти Роналду. эффекти Месси чӣ? эффекти Месси ҷоми ҷаҳонро гирифтан. дӯстони азиз, боз як канали варзишии дигарро пайгирӣ кунед. дунёи варзиш аз хабарҳои олами варзиш шуморо ҳар лаҳзаву ҳар соат ошно мекунад. ман силкаашро дар ҷои комментария мемонам ва аз шумо танҳо подписатсия кардан. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.